Каса хуш омадед. Аллоҳи меҳрубон шуморо нигаҳбон бошад. Обод ва сарбаланд бошед. Я бардар наистед ки ҳамкурсда намегузадӣ. Бардаро якум шума вақт ризқурӯзира ай Аллоҳ талаб мекунам. Вақте ки ҳамкурсоам мебинам ё ки ҳамсинфома чак хидмат мекунем. Ягон тайваи омада на вазифа дар корае, на замин дар коре, на сум дар корае, на ягон корбори дигар. Лекин яке ҳамкурсоам меган, ака меган ягон гаи пайи ман кард. Мо да занг зам, мо ҳал мекунем. Мегум аки брачко, блядь, шубу аки ҳалкун шудем. Меган яке гаи ман кунад. Занг зам, мақсад ягон нарушение карда бошӣ. Ягон светофори сирхай. Ягон мисол мега ки чақшақ дар кор бошад. Мо барои худ гап мезанем, мегум гап нест. Лекин Аллоҳ ҳазоро мо шукрона. Ягон бор ман накардем, лекин як бор сирха гузаштем ки ман кардам, лекин шинохта. У гаиш дигаташ бисёри бад гарели бисёри бад сахти бад гизала рафта зав ки оз правота мегирем. Мошина махкам мекунем. Гам хе сахти бад вазбин гирифта зав хиша. У дигариш да мошин штаги пеш омадем ки шинох гуфт блогера гуфт акай гуфт мо зана рава катиха чахшах кар хеле барам ха одамое ки дар компютер нависем ки ҳамсинфта намегузадӣ. У видеои дигарея тамошо кунед. Оз силкаам видеоро дар поён мемонам. Ман ягон хе на ҳамкурсома намегузадам, на ҳамсинфома. Агар бинем агонша просто чахчақ хидмора мекунем. Давраи студентӣ, давраи талабагира дига ягон хе масъалаи сум, замин, вазифа ягон масъала дар чахчақ намекунем. Аллоҳ худаш ризқурӯзиро додагӣ беҳисоб шукрона мегум. шуморо ҳам зинда бошед, саломат бошед. Аллоҳи меҳрубон ҳаматон нигаҳ бошад. Яке ягон каза билети самолёт дар кор бошад тамоми рӯи замин, билети поезду автобус дурни Россия. WhatsApp, имо, Telegram, Max 890 488 676. Зинда бошед. Обуна шидан фаромӯш накунед.